ҳай мекунӣ ҳамон мошина ӯ права дар ин чиз ва биромадан да мисол биромадагӣ бошӣ. ин қонун ба касое тааллуқ дорад ки вид на жительство доранд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. дар ин бора видео кардем, вале бигем баъзе нафарҳо ҳамин чиза хубтар нафаҳмиданд ки киҳо наметавонанд ба праваи тоҷикӣ дар Россия кору фаъолият кунанд ё ки бигарданд. Содатар информатсияи навтар бигем ба маълумоти шумо мерасонем. аввал хотиррасонтон мекунем ки нафарҳое мехоҳем бидонед шумо аз Россия запрет дорен ё ки не, номери WhatsApp-да бинависонед, проверкаи депортатсияҳо мекунад. бо диққат гӯш кунед. муҳоҷирони шаҳрвандии Русияро гирифта дигар ҳуқуқи ронандагӣ надоранд ё нафарҳое ки иҷозатномаи зисти муваққатӣ вид на жительство доранд. аз 1 апрел ин қарор ба имзо расидагиаст. нафарҳое ки шаҳрвандии Россияро гирифтагианд дигар ба паспорти Тоҷикистон наметавонанд ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият бикунанд ё ки касое ки вид на жительство доранд. танҳо касое ки бе шаҳрвандии Русия мебошанд мақсади гап ба ана ҳамуно тааллуқ дорад. ва агар иҷа як чизи дигаро ба назар бигирем, одамое ки гражданини Россия доранд ва праваи тоҷикиро дар чӣ кор фармонда метавонанд, мошинҳое ки барои мисол як берун мебурои як корҳои шахсии худат қатӣ ҳай мекунӣ ҳамон мошина, ӯ права дар ин чиз ба кор мебиёяд. вале дигар ғайри ҳамин чиз дар ягон чи праваи тоҷикӣ ба кор намебиёяд. ва фаромӯш накунем ки аз 1 апрели соли 2025 шурӯъ карда ҳар нафаре ки праваи худша иваз кардагӣ нест ба праваи расист ки дар рейдҳо ки дастгир карданд ҷарима мекунанд, яъне ба ин муқаррар кардан ҷаримаи маъмурӣ административни правонарушения миқдори 15 000 рубл ҷарима таъин карда мешавад. ва ин ҷаримаҳо мисол дар ҳолате ки як бор пардохт мекунем 15 000 рубл, бо дуюмбора вақте ки дастгирӣ мекунанд аллакай ҷарима зиёдтар мешавад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен ва қонуна хуб риоя бикунен. аз ҳама хуш праваи расистки бигирен касое ки дар ҳамунҷа кору фаъолият кардана ният дорен. ин ба фоидаи худтон мебошад. зиндаву сарбаланд бошен. комментарияҳоро мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон, ман Тоҷикистон рафтам, 3 моҳ наистодам, омадам Русия, хостам патент кунам, надоданд. боз Тоҷикистон рафтам, баъд аз 3 моҳ бояд 9 моҳ илтимос ҷавоб диҳам, яъне ки 9 моҳ пас биё ё ки не. агар мигратсиони картаи гости қатиҳози дуромада бошӣ охирон бор ва биромадан да мисол биромадагӣ бошӣ абрат нарафтанда, бале 9 моҳ пас ҳақ дорӣ. агар ки мигратсиони картаи работа қатӣ боша, не, ин 9 моҳа дар худат тааллуқ надорад. Қурбоналӣ нависондай: салом акаи Сорбон, ба ҳамин савол ҷавоб медодем. 18 апрели 2025 срок дорум, метавонам рафта патент сипорам ё аз сари нав граница гузарам. то 18 апрел сроки чӣ дорӣ бародар? нафаҳмидам гапта. агар ки 3 моҳа дар назар дошта бошӣ ё аз сари нав рафтаиста бошӣ ба Федератсияи Русия, бале метавонӣ. лекин дар ҳолати рафтан ба Федератсияи Русия ҳозир ҳамин чиза бидонед ки чиза бисёри нафар аз тақдиршон мебинанд, ба Россия диромаданшона ё ки надиромаданшона. бисёри нафарҳо вақте ки якум бор ҳам мераванд мегардонашон абрадан, иҷозатшон наметаҳанд ки ба Россия бидуранд. ин чизорам хуб ба назар бигирем. хакер нависондай: акаи Сорбон, патентам дошта бошӣ праваи тоҷикӣ қатӣ, дар Россия мошин ҳай карда наметавонӣ ё ки метавонӣ? илтимос ответен. ин қонун ба касое тааллуқ дорад ки вид на жительство доранд ва паспорти российский доранд. ин чизам хуб ба назар бигирен. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ман депортатсияи 5 сола шудагӣ, ҳозир кушода шудагӣ, ман метавонам рафта без проблема документ кунам. агар ки ҳамин вориди Россия шида битонӣ, бале метавонӣ бародар. иҷа мо чихеле ки гуфтем, ҳеҷ кас ҳозир гарантияи 100% да шумо дода наметавонад ки шумо метавонед Россия бидуроен гуфта. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, чанд фоиз шида бошад даъваткунӣ ба хизмат? дар якум рӯз Тоҷикобод нақшара пурра ба анҷом расидагӣ буд, вале то имрӯз дигар информатсия набиромадаи ҳолӣ. аз ҷониби вазорати мудофиа ки нашр шава, худо хоҳад баъз видео мекунем ки ҷавоб мегардонем ба ин савол пурратар. Маҳмадалӣ нависондай: салом Сорбон, ман мошини шахсии сабукрав дорам, барои корҳои шахсии худам ба праваи тоҷикӣ гашта метавонам. ман худам гражданини Россия ҳастам,
илтимос ҷавоб те, интизор ҳастам. мо дар аввали видео дар ин масъала фаҳмондем ва гуфтем ки мешава ин чиз, имконпазир ҳастай. Як нафари дигар нависондае ки салом акай Сорбон, ба шумо савол. Ман ба қонуни ав патент мекунам, гуфтум мигратсионим да печат дар кор буд. Натонистам граница гузаштам, омадам. Регистратсия карда натонистаам. Меган штраф дорӣ. Айкуҷо фаҳмем ҳамин штрафа ака. Мерен аз ҳама ҷои хуб дар Россия қарор доштанатонда шуъбаҳое ҳастае ки маи документи ном дорад. ҳамунҷо муроҷиат мекунен, ном фамилияи шуморо проверка мекунанд, мебинанд дар база ба ному фамилияи шумо чӣ ҳастай, мисол ҷарима бошад, баъд пардохт мекунед. Як нафари дигар нависондай, салом акай Сорбон, яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? Не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастанд аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд, қариб ки ҳама рӯза ба ҳамин савол мо ҷавоб мегардонем. фикр мекунам ки ҳар рӯз саволҳои такрорӣ пешкаш накунем, хубтару беҳтарай. Зиндаву сарбаланд бошен. барномаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.